بخوهای ایلیتا گرفته گوه مثل یک سال دو سال باردار میکنیم. وقتی که با که گوسالهای خودمون غناجینه که داریم در اینجا مثل تیار شدن که میخوایم که بخمونیم پیش ایه بخموندن مثل با بخه علیش میکنیم. عبیدالله ستارов барои он насли говҳояшро доим ба қабли тоза нигоҳ медорад ки як гӯшаи зиндагиаш аз пушти ҳамин чорво аст. говҳое ки вай нигоҳубин мекунад аз зоти маҳаллӣ фарқ дорад. нутфаҳои говҳои навъи миёнсиёҳи русиро ба таври сунъӣ ба говҳояш бордор карда ва инак чанд сол аст насли онҳоро парвариш мекунад. нутфа аз лаборатория гузаронда мисол оригиналш мегӯянд ки мақсад ҳамин гӯсала мисол як солаш чин ду сола бояд шавад. хел мо рост гап кардем ам хеле хаята дута гирифтем. буқаи парваришкардаи убайдулло барои бордоркунии говҳои ҳамдиҳагон ҳам хизмат мекунад. дар деҳаҳои тоҷикистон тақрибан бо ин роҳ аз говҳо насл мегиранд. ҳар сол убайдулло сатторов говҳояшро аз ташхиси пизишкон мегузаронад то ба бехатарии чорво кафолат диҳад. ман рост гап як солда як бор хун мегирам. ҳар хамсоя шир мегирам. мисол хая каса мисол мебини хай ҳазорта ҳоҷатманда бо кӯдакон мисол шири хом мехӯранд қаймоқ барои бурсилот туберкулез барои эҳтиёт барои худумон мисол ҳамин хунашро албатта месупорем ки мақсад ягон кӯдакмон бемор нашавад мисол касал туберкулез ё бурсилот мақсад ки зарармон ба ҳеҷ кас нараса. солҳои охир мақомоти тоҷикистон талош доранд бо шеваи бордоркунии сунъӣ шумори чорвои хушузотро зиёд кунанд. кишоварзон мегӯянд говҳои маҳаллӣ ки 80% он дар дасти сокинон аст сол аз сол каммаҳсул ва сифати зотнокии онҳо паст мешавад. ин гӯсола ки ҳоло шумо мебинед ҳамагӣ 3 рӯз дорад ва ҳамин ҳоло ба ҳавои берун одат мекунад. ин навъи олмонӣ аст ва ба шакли бордоркунии сунъӣ таваллуд шудааст. вале ин гӯсолаҳо ки ҳоло 2рӯза ва 5рӯза ҳастанд ба фарқ аз гӯсолаҳои маҳаллӣ дар қад ва ҳаҷму зоҳир воқеан аз гӯсолаҳои маҳаллӣ фарқи зиёд доранд. ба гуфтаи табибони бойтор говҳое ки аз тариқи бордоркунии сунъӣ гӯсола таваллуд мекунанд дар як марҳила ҳар як сар модагов аз 5 то 7 ҳазор литр шир медиҳад. гӯсолаҳояш дар 18-моҳагӣ бо вазни 350-400 кило бордор мешавад ва насл медиҳад. модагови мо маҳаллӣ буд. аз ҳамин гов ҳисоб меёнад та 8-10 литр шир мегирифтем. аз ҳозир бошад зотҳои яъне ози изроилӣ яъне модагово шумо дидестен ҳамаи говои мо зотҳои изроилӣ мебошад. ҳисоб меёнад як рӯзи шабакарӯз 20-25 литр шир гирифта истодем. умедҷонҳо тамов мегӯяд бо он ки сокинон ҳам аллакай ин таҷрибаро анҷом доданд аммо ин кор нозукиҳое дорад ки бояд риоя кард. аз ҷумла ғайр аз доштани асбобҳои тиббӣ инчунин донистани марҳилаҳои баъд аз бордоркунӣ ҳам муҳим аст. масалан дар озмоишгоҳ мода азотни бучка дорем. азотни бучкада ҳанун нутфаҳои ма дар он азотда меистад. как ҳамин бордоршавӣ чӣ шавад мо махсус ҷой ҳаста ҳамин ҷо подонада мефармоем ки ҳамин гоҳа ҳамин ҷода бандем. баста ба вуҷуди шприц катетер дорем. шприц катетер катӣ ҳамин нутфаро гирифта температураи муайян карда гирифта када ба усули электросертификатсия катӣ модаговоро бордор мекунем. ин буқаи зотӣ ки бештар аз 1 тонна вазн дорад 6 сола аст ва дар ин хоҷагӣ барои бордоркунии табиӣ истифода мешавад. модари ин буқа ҳам аз нутфаҳои исроилӣ аст. вазорати кишоварзии тоҷикистон дар саросари кишвар ҳудуди 300 нуқтаи бордоркунии сунъии чорворо ташкил намудааст. як дона нутфаҳои хориҷӣ аз 10 то 50 доллари амрикоӣ арзиш дорад. дар як соли гузашта дар тоҷикистон аз роҳи бордоркунии сунъӣ беш аз 25 ҳазор сар гӯсолаи хушзод гирифта шудааст ки нисбати як соли пеш 1000 сар зиёд аст. мақомот мегӯянд агар истифодаи ин усул саросарӣ шавад кишвар метавонад мушкили аслӣ камбуди гӯшт ва маҳсулоти гӯштиро аз байн бубарад.